сабабҳои асосии бемории рак простаты зуалҷон кадома? то ҳол номаълуманд. баъд аз аденомаро гирифтан бемор як рӯз дар беморхона меистад. баъд аз як рӯз мо наму катетерро мегирем, бемор пешоб мекунад, ба хона ҷавоб медиҳад. бемор метиҳад ба мо мегӯяд гарантия диҳед ки ҳамин бемор соз мешавад. Гарантия метиҳад ки баъди на фақат дар бемории саратон, балки дар клиникаи мо ба ҳама беморҳо урологи гарантия диҳед ки ҳамин бемор мисол фарзанддор мешавад, нағз мешавад. ба фикри ман гарантия дар медисина нест ва ҳеҷ гоҳ бояд ягон кас ҳақ надорад ки гарантия диҳад. ассалому алайкум дӯстони азиз, духтур Маразиф ҳастам, уролог, андоролог ва роҳбари клиникаи Евромед. Имрӯз дар мавзӯи бениҳоят муҳим суҳбат мекунем, дар мавзӯи омос ё саратони ғадуди простата нихтараш, рак простаты ва аденома. ва имрӯз ба подкаст даъват кардаги ҳастем чун ҳар вақта роҳбари шуъбаи урологии клиникаи Евромед Маҳмадшофи Яқубҷонро ва инчунин духтури клиникаи Евромед уролог онколог ки ин шахс ҳам дар Федератсияи Русия таҳсил кардаги ҳастанд ва ординатураро дар онкоцентри ба номи Блохина гузаштагӣ ҳастанд. Сафаров Зуалҷон даъват кардаги ҳастем. Имрӯз мавзӯе аст ки бисёртар иҷозат метиҳем ки Зуалҷон суҳбат кунад, ба хотире ки бисёртар бо ин гуна беморон кор мекунанд, махсусан бо бемории саратон. Подкаст дӯстони азиз пурра дар ҳамин мавзӯъ мешавад. Агар ягон суолҳо бошанд дар зери ҳамин навор нависед ва рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед дӯстони азиз, рақамҳои клиникаи Евромед аст. Сабт кунед, WhatsApp дорад, кае ки омаданӣ бошед маромад номнавис кунед биёед. Хуб, шурӯъ мекунем мавзӯи имрӯзаро. Ташаккур Зуалҷон барои омадан. Салому алайкум устодони гиромӣ, бисёр ҷолиб, ташаккури зиёд барои даъват кардани шумо ба ин подкаст. Бале, мавзӯи бисёр ҳам яъне ки бисёр ҳам ҷолиб аст, муҳим, бале, барое ки мардон, бисёри мардон ба ин бемориҳо дучорӣ мешаванд, яъне ки аденомаи простата ва саратони простата, чун мардум бисёр мушкилӣ дорад ба фаҳмидани ин бемориҳо, яъне ки чӣ фарқият дорад аденома саратон. Агар мо сухан ронем дар бораи аденомаи простата, ин бемории хушсифат аст, яъне доброкачественная гиперплазия мегӯянд. бемории хушсифат, яъне калоншавии ғадуди простата, ҳаҷман калон мешавад ва роҳи пешобравро каме аз ду тараф маҳкам мекунад ва пешобкунии бемор бисёр мушкил мешавад. Яъне ин бемории хушсифат аст, аденомаи простата. Чун агар мо дар бораи саратони ғадуди простата сухан кунем, ин злокачественный процесс, яъне ки саратон, рак, тавобати ин беморӣ гуногун аст, яъне ҳамчунин ҷарроҳӣ, ҳамчунин бо роҳи дору. Дар ин мавзӯъ боз зиёдтар суҳбат мекунем. Ман барои чӣ мақсад ният кардем ки дар бораи онкологически бемору рак суҳбат кунем, ба хотире ки рости як наворо дидам ба наздикӣ. Як мусафед чиштагӣ ҳастай, ба чанд нафар дигар гир кардагӣ ҳастанд. Сабт кеса мегӯям ман шири гов барои рак чизе буд, бояд онест рак желудка бошад. Барои ҳама чиз, барои ҳама ракҳо. Мақсади подкаст кардани мо дӯстони азиз ҳамин аст ки ҳамин чизое ки мебахшед аз рӯи тиббӣ гирем, як ҷоҳилӣ аст, бесаводии моро нишон медиҳад. Мутаассифона ҳамин чиза мо бовар мекунем. Ҳатто вазорати тандурустӣ вокуниш нишон дод, навист ки мардум ҳамин чиза бовар накунед. Дар ҳақиқат ҳамин айб аст. Мо бояд ки ба ҷои пеш рафтан қафо баргашта, намедонам боз охир омада шири динозавр накоиму. Мақсад ҳамин аст дӯстони азиз, подкастро ба ҳамин мақсад мекунем ки шумо фаҳмед ки ин чӣ гуна беморӣ аст. Хуб, оиди аденома аввал каме мехоҳам Яқубҷон фаҳмонад чӣ гуна беморӣ аст ва баъдан дар бораи омос рак аниқтараш саратони ғадуди простата шумо мефаҳмонед Зуалҷон чӣ хел вомехӯрад. Аденома чӣ гуна беморӣ аст Яқубҷон? чӣ хел ки Зуалҷон гуфтанд, аденома ин ба калоншавии ҳамун ғадуди простата ки дар охир роҳи пешобро маҳкам мекунанд ва бемор шикоятҳои мушкили пешоб кардан дар ӯ пайдо мешавад. Чанд солода вомехӯрад? Бисёртар аз 40-45 солагӣ боло вомехӯрад ва кадом шикоятҳо бисёр дида мешавад. Шикоятҳои зуд пешоб кардан, ҳиссиёти боқимондаи пешоб, напори фишори пешоб кам мешавад, шабона зиёд пешоб кардан, бисёртар ҳамин шикоятҳо вомехӯрад ва ташхиси муайян кардани аденомаи ғадуди простата осон аст. Бемор бояд ба назди духтур уролог равад ва аз ташхиси ультрасадо гузарад.
ҳаҷми аденомаро мо бояд бинем, ҳаҷми боқимондаи пешобро мо бояд бинем. Ва бо ногуфта намонам ки аденомаи ғадуди простата доштан ин маънои баробари ҷарроҳӣ нест. Танҳо шикоятҳои беморро дидан дар кор. Ҳастанд бемороне ки аденомаи ғадуди простаташон ҳаҷмашон там 120 миллилитр ҳаст, лекин ягон шикоят надорад. Дар ин ҳолат ягон кор кардан дар кор нест, просто наблюдение. Ва ҳастанд беморое ки ҳаҷми ғадуди простаташон аденомашон 40 кубических сантиметр аст, 40 миллилитр, дар онҳо ҳамаи шикоятҳое ки дар аденомаи ғадуди простата дида мешавад дар онҳо ҳаст. Дар ин ҳолат мо бояд тавбат кунем. Аввал аз доруворӣ сар мешавад, вақте ки дору ёрдам накард, баъд баз ҷарроҳӣ мерем. дар аденома мавзӯи пешинам суҳбат кардагӣ будем. мавзӯи бисёриҳо ба фикр мекунанд ки вақте мо аденома мегузорем, дирӯз як бемор омадагӣ пешбах мегӯяд ки ман дар ёбон узӣ кардам, ман гуфтанд ягон касали безеб дорӣ. ҳарчанд мебинем аденома хай ҳам чизе ки тағйироти синни солӣ аст, ягон камбудӣ надорад. мегӯяд инҷа мо хай тавбат намекунем, лечение намекунем, рост душанбе рав. бисёр вақт ҳамин периферия беморхонае ки дар районҳо мешаванд, бисёр вақт беморро камтар метарсонанд. ҳамин душанбе ҳаракат кунад, дар сараш медод ки шояд ман ягон рак дорам. даҳум корпус, бале, онкологический центр. хуб, рак простаты зуалҷон чӣ беморӣ аст? сабаби пайдошавиш дар чи аст? бисёр тар мепурсанд. ҳамин чера хоҳӣ нахоҳӣ дар комментарий мепурсад ки ака ҳамин простат рак барои чӣ мешавад ва чӣ қадар бисёр вомехӯрад дар байни мардои тоҷик? ташаккур. бале, саратон яъне рак простаты яке аз бемориҳое ки дар мардон бисёр дида мешавад. дар умум дар дунё ҷойи сеюмро мегирад. пас аз саратони шуш, саратони желудок яъне меъда ҷойи сеюмро мегирад. дар статистически гирем аз рӯи чӣ ҳар як панҷум мард метавонад ки ба бемории саратони простата дучор шавад. яъне ки фарқ надорад, баъзеҳо дар 60солагӣ метавонад дучор шавад, баъзеҳо дар 70солагӣ, баъзеҳо дар 80солагӣ, ба монанди Ҷо Байден ки дар 80солагӣ дарёфт шуд саратони простата. яъне саратон аз аденома чӣ фарқ дорад? дар аденома яъне ки хушсифат ва калоншавии хушсифат аст. саратони простата бошад, ҳуҷайраҳои саратонӣ дар худи простата пайдо мешавад. шикоятҳош бошад ба аденома бисёр монандӣ дорад. яъне ки ҳамчунин душворӣ ҳангоми пешобкунӣ, тез пешобронӣ, сӯзиш вақти пешобронӣ ва ҳамчунин пешобронии шабона, ҳиссиёти боқимондаи пешоб, инҳо метавонад шикоятҳо дар ҳангоми саратони простата ҳам бошад. айнан ҳар душон монанданд? бале, бисёр монанд аст. бисёриҳо баъд дар инҷа як чиз зуалҷон ки мо ҳамин шикоятҳоро мегӯем ба фикр мекунем оҳ ман ягон рак надоштам. дар ҳақиқат зиёд вомехӯрад, лекин аденома боз зиёдтар вомехӯрад. ин бемориро мо фарқ карда метавонем. ҳангоме ки бемор ба мо муроҷиат кард, мо якум коре ки мекунем ин фарқияти бемор, яъне ки правилна диагностика, дуруст ташхис кардан, ин барое ки мо фаҳмем оё ин бемори аденома аст ё ки саратон. бале, сеюм дар ҷои сеюм меистад. ҷои сеюм меистад ва дар ҳамин тоҷикистон нами ҳар сол тахминан худат чанд беморро мебиён пешту мебиён? дар ҳар ҳафта гирем тахминан 2 то 3 бемор аниқ ба мо муроҷиат мекунанд ва бисёр як проблемаи мушкилии асосӣ дар он аст ки бемориҳо дар марҳилаи дер меояд. яъне дар марҳилаи чорум кадом вақте ки уже ҳамон вақт устахонҳо, узви бадан ҳама ҷояш ба дард меояду, яъне маънои онро дорад ки бемор метастаз пайдо кард. бале, бисёриҳо мегӯянд ки шояд нафаҳмам метастаз, дар байни мардумо мегӯянд реша. бале, реша давондааст. вақте ки бемор реша давондааст, ба ӯ мо кӯмак расонида метавонем, аммо фоиданокии тавбат то 5-10% мерад. яъне ки на 100%, на 90% фоиданокӣ, балки бисёр кам аст фоиданокиаш. ҳозир як мо гап задем, связь кардем аденомаро қатъи саратон, бояд қайд кунем ки мисол ҳастанд беморие ки умуман аденома надоранд, лекин саратони ғадуди простата доранд. бале, ҳастанд беморие ки ҳам аденома доранд, ҳам саратон доранд. барои ҳамин бояд фарқият карда шавад. бояд гӯем ки аденома ба рак мубаддал намешавад. ино умуман дигар беморӣ аст. хуб, чӣ хеле ки гуфтем, аз рӯи статистика бениҳоят зиёд паҳн мешавад, бисёр аст дар Тоҷикистон, вале мутаассифона дер муроҷиат мекунанд. баъзеҳо умуман муроҷиат намекунанд, баъзеҳо аллакай намедонам таи 80-90 меша, хай ҳамин проблемаҳо сар мешад, мебиёнд аллакай уно ҷарроҳӣ ҳам карда намешад, лечение ҳам карда намешад, хай мегӯяд баред шад. як интересный факти дига ҳам ҳаст, боз бигем ки што беморҳо фаҳманд, агар
падарашон ёки бобоашон ба саратон гирифтор бошад, ояндада шанси ба саратон гирифтори ҳамин фарзандашон ёки наберашон зиёд аст. Барои нобаста аз намудашон. Да. Барои ҳамин хеле беморон ки агар донад ки падари ман пеш саратони ғадуди простата дошт ёки бобоям дошт, онҳо бояд ба назди уролог барвақттар муроҷиат кунанд, ҳар сол барои скрининг зашдан муайян кардан. Скрининг да. як гапи дигар ба комментария дигар ки на фақат саратони простата, балки ба ҳама намуд саратон, бале ҳамин намуд, яъне ки метавонад саратони меъда бошад, саратони молочная железа, яъне ки ҳама намуд саратон вақте ки падар ё бобо ё холааш ё модараш ба ин бемориҳо дучор шудагӣ бошад, ҳатман бояд фарзандонаш ба саломатии худ бисёр аҳамияти ҷиддӣ диҳад. сари вақт мақсад муроҷиат кардан маъноеро дорад ки шумо 100% солим мешед, 100% соз мешед. агар шумо дар марҳилаи аввали рак муроҷиат кунед, чӣ раке набошад, тавбат дорад. барои чӣ зуҳалҷон мардуми мо метарсанд назди майли уролог аз шаҳрму бо пеши онколог рафтан наметарсанд. бале бисёри мардум вақте ки даҳум корпус мегӯянд, ана ҳама ба тарс, якум тарс аст ки не мо онҷо намерем, аммо барои чӣ ин хел аст? Барое ки 90% бемороне ки ба даҳум корпус, яъне ба ҷои кори мо муроҷиат мекунанд, бемор яъне дар дуюм, сеюм, чорум марҳила аст. барои чӣ? Барои аз сабабе ки дар хонаашон меистанд, яъне ки интизор мешаванд то ки мумкин саломатиашон худаш хуб мешавад, аммо ширу ҳар чиз, бале шири буз, гӯшти қурбоқа бисёр як чизи ҷолиб. вақте ки аз Русия баргаштам, ба ман бисёр беморон дар Русия ҳаст? Не, ма ягон бор надидам. Беморон бисёр мегуфтанд мо аз куҷо шири буз ё шири шитур харем. Ман бисёр ҳайрон мешудам, мефтам мумкин ягон чизи қиматбаҳост, яъне ки мумкин ин чиз фоиданок аст, аммо ин тавр нест. Дар ҷаҳон, дар тамоми курраи замин бо шири шутур, шири гов табобат намешавад саратон ва ин чиз тасдиқ нашудааст. вақте ки ин чиз тасдиқ мешуд, якум мумкин дар Тоҷикистон тамоман саратон гум мешуд пас аз табобати шир, яъне ки ин чиз тасдиқ нашудааст. барои ҳамин мо танҳо бо протоколҳое ки дар тамоми ҷаҳон истифода бурда мешаванд, мо танҳо ба онҳо кор мекунем. фақат як мушкиле аст ки зуҳалҷон, ки вақте одам худо нишон диҳад ба бемории рак гирифтор мешавад, вай одам отчаяние одам аст, аллакай дилхунук аст аз зиндагӣ. ҳарчанд шояд ки на марҳилаи аввалаш бошад. чанд беморӣ дорем ки дар сатҳи аввал ам муайян кардем ва пеши назд шумо ам равон кардагӣ ҳастам, мебаред шуно. баъд ҳар хел фикро дар сар мебиёд ки аввал вай корро мекунанд, дигар корҳои ширу мераванд мехонанд худашон, аммо монеаи хондани он кас намешем, лекин баъде мехонанд. яхе бемория дигам аст, ман чанд касои дига ҳастам, мехонанд ча пеш фалон мулло меравад, мегӯяд ки 40 рӯз дига ҳечи нахӯрд. бале гӯшнагард бечора як биринҷи ҷӯшондагӣ истеъмол мекунад, об. иммунитет ки худаш бечора дар заиф паст аст, бо якбора заиф мешавад. дар кадом ҳолат ҳар рӯз дар бадани мо онкологические клетки, яъне ҳуҷайраи онкологӣ ҳар рӯз ҳастанд, пайдо шудан мегиранд, вале иммунитети мо ҳамонро мубориза мебарад, тез мекушад. вале як марҳилае мешавад ки намедонам бо кадом сабаб, ҳама гуфта наметавонад ки бо кадом сабаб, ҳамин процесса бадани мо аз удаш намебарад, ҳамин ҳуҷайраҳо зиёд мешаванд. бале паҳн мешавад, баъд рак гирифтор мешаванд. сабабҳои асосии бемории рак простаты зуҳалҷон кадоманд? то ҳол номаълуманд. то ҳол сабаби асосии бемории саратон номаълум аст, аммо ҳаст фактори риска, яъне ки омилҳое ки ба саратон метавонад оварда расонад. ин омилҳои тамокукашӣ, сигаркашӣ, истеъмоли май, фарбеҳӣ, май ранги умари хаён гап машруботи спиртӣ ва корҳое ки, яъне ки мардуме ки дар заводҳои нефт, ранг ва заводи оҳанбарорӣ, ҳамин намуд ҷойҳо кор мекунанд, риски пайдошавии саратон дар онҳо баланд аст. бале оное ки дар онҷо кор мекунед, шумо аниқ ба ин беморӣ маълум нест ки гирифтор мешед, лекин агар ки ҳазор хатар аст ки гирифтори шумо статистически зиёд мешавад. масъалае ки баъд назди шумо мебиям бемор, шумо тасдиқ мекунед ки рак дорад. суолҷон чӣ хел шумо ба ҳам бемор мегӯед? пеш медонем одам мегуфтанд ки бояд касал нафаҳма, авлодош медонад, бечора вай вақт мефаҳма ки уже қариб мурданаш наздик омадагӣ аст, баъд мегӯянд ки ака хай ту рак доштӣ. ҳамин
шумо худатон чӣ хел мефаҳмонед як бемор омад рак дорад? бале дар Русия агар гирем, дар Русия ба бемор кушоду равшан мефаҳмонанд ки бояд бемор донад ва дар Аврупо, дар дигар давлатҳои пешрафтаи ҷаҳон низ кушоду равшан мегӯянд, аммо дар давлатҳои Иттиҳоди Шӯравӣ гӯем хешу таборон ҳаракат мекунанд ки бемор нафаҳмад, то ки роҳ афтода нашавад аз зиндагиаш. Аммо ман ҳаракат мекунам ки ба бемор ҳам низ фаҳмонам, мумкин камтар нозуктар карда, камтар мулоимтар карда фаҳмонам, ки бемор фаҳмад барои чӣ омада истодааст, барои чӣ бояд тавобат гирад ва мақсади тавобати мо дар чӣ аст. бале бисёр дидаги ҳастам. Ман ҳатто ин одамои наздики худамон мо мутаассифона вақте ҳамин беморида гирифтор мешавад ягон шахс, мо фикри специалиста бисёр вақт намекунам, фикри ягон каси дигар. Ман ҳатто дидаги ҳастам ки рак желудок, яъне саратони меъдаро бо пешобу дигар чиҳо табобат кардаги ҳастанд. Бечора бемор метавонист ки 5 сол зиндагӣ кунад ё ки 7 сол, 1.5 сол пас гузашт. Одамои наздики худамон буданд. Ҳатто мақсади фаҳмондани мо амин аст, дӯстони азиз, ки баъзе вақт рак, саратон бемор гирифтор мешавад, агар ки дар стадиёи камтар дуртар ам бошад, мақсади онкология дароз кардани умри бемор аст ва баланд кардани сатҳи зиндагӣ, яъне сифати зиндагӣ, улучшение качества жизни. Барои ҳамин вақте ки баъд як чизи муҳим аст ки якум саволе ки ба духтур хешовандони бемор метиҳад, ба мо мегӯяд гарантия тиҳед ки ҳамин бемор соз мешавад. На фақат дар бемории саратон, балки дар клиникаи мо ба урологи гарантия тиҳед ки ҳамин бемор мисол фарзанддор мешавад, нағз мешавад. ба фикри ман гарантия дар медицина нест ва ҳеҷ гоҳ бояд ягон кас ҳақ надорад ки гарантия диҳад ки бемор соз мешавад. Аммо ҳаст давлатҳое ки ба мо шиносанд, мисли Ҳиндустон, ки фақат 100% гарантия ки бемор соз мешавад ва ба фикри ман як бизнеси бисёр бале калон аст. айни замон бисёр ҳатто дар давлатҳои ҳамсояи худмон бисёри онҳо шиносои худмон ҳастанд дар хориҷи кишвар. Мегӯяд ки мегӯм барои чӣ рафтӣ масалан ҷарроҳӣ кардӣ варикоцелета ё ки ман намедонам проблемои вайтон, мегӯяд ман гарантия дод ки шумо соз мешед. Гарантия фақат духтурот барои як чӣ дода метавонанд ки вақти шуморо мо бо сифати хубтарин ва навтарин усулҳо ҷарроҳӣ мекунем, ҳамин қадр гарантия метавонем. Лекин бемор сиҳат мешавад, намешавад, ҳеҷ кас яъне ки гарантия дар он аст ки мо таҷҳизоте ки мо истифода мебарем дар сатҳи олӣ аст. бале хуб, зуҳалҷон саволи махсус мегӯяд ки ман мехоҳам, бисёр беморон мепурсанд, мехоҳам фаҳмам ки ман рак дорам ё ки надорам, рак простата, ки пешакӣ аллакай пешгирӣ кунам. Чӣ ташхисоро чанди солагӣ бояд кадом ташхисоро ҳатман ҳама мардум бигзарам? ин агар мардум ба худ ин саволро диҳад, яъне маънои онро дорад ки ин одам ба саломатии худ бисёр аҳамияти ҷиддӣ метиҳад ва ин як плюси хуб аст, яъне ки хуб аст. Якум бемории саратони простата аз 45 сола боло дар мардҳо дида мешавад. Зиёдтар. Ё шодам аст? Ё шода намешавад. Ман надидам. Мумкин як идиопатически, яъне ки случайно шавад, но вряд ли. Яъне ки 40 сола мумкин бошад, аммо 45 сола зиёд. Якум таҳлиле ки дар ҳама мардҳо супорида мешавад, ин таҳлили ПСА, яъне простат специфический антиген. Барои ин таҳлил чӣ кор кардан лозим? Шиками гурусна дар лабораторияи хуб рафта аз хун ҳамин анализро месупоранд. ҳамин анализ ташхис нишон медиҳад оё дар бемор бемории саратони простата ҳаст ё не. Яъне ки агар ПСАи мард баланд бошад, то мо ҳамун вақт фикр карда метавонем ки мумкин дар ин бемор саратон бошад. Аммо ҳаст моментҳое ки ПСА баланд аст, яъне ки аз 4 баланд аст, вале бемор аденома дорад. Ин хел ҳам шуда метавонад. Хуб, бале, бояд як чизи дигарро қайд кунем ки ПСАи простат специфический антиген аст. На танҳо дар вақти саратони ғадуди простата он кас анализ баланд мешавад, вале ҳангоме ки дар ғадуди простата воспаление бошад, дар ҳолати воспаления ПСА баланд мешавад. Барои ҳамин ки вақте ки бемор ки омад мо анализи ПСАро аз он гирифтем, дидем ки баланд аст, стандарт қатъи якум курс бояд тавобат мо нависем беморро аз простатит тавобат кунем. Баъд аз анҷом
анҷоми табобат бемор боз мебиёяд, анализ песарро месупорад, дидем ки паст шуд, хуб. Агар паст нашуд, танно баъд уже ба дигар ташхисо ба мисли МРТ ғадуди простата бо контраст ва ғайро. яке аз сабабҳое ки ёқубҷон ҳамин беморро дар ҳақиқат вақта талаф метиҳанд ҳамин аст ки мо уролого ҳамин беморро пропускат мекунем. Барои чӣ духтурони мо масалан урологони худамон ҳамин чиро пропускат мекунанд ки бечора ба онколого аллакай дер меравад. Бемор мега ака ман мерафтам ҳар сол уролог. Барои чӣ? Чандин беморро ба назди ма омадагӣ буданд. Ман рости гап ака чизе ки стандарт ҳаст дар китоб омадагӣ аст, ман кӯшиш мекунам ҳамин чиза придерживаться кунам ва баъд ба назди ман бемор ки омад синни солаш аз 45-50 боло бошад, ман аз бемор мегӯям ки тамоми мардо як солда як бор дорад шикоят, надорад шикоят, ҳамин анализа бояд супорад. Ака хоҳӣ нахоҳӣ анализа месупорӣ, барои шумо аст. Ман қайд мекунам. Ва чандин беморро омадагӣ ҳастанд, ман мепурсам, мегӯям ака шумо анализ песар ягон вақт супордагӣ ҳастед? Не. Пеш урологда муроҷиат кардагӣ ҳастед? Бале, 10 бор 20 бор уже табобат гирифтагӣ ҳастам, фоида намекунад. Ака ҳамин анализа супоридаанд дар кор. Баъд ки ҷавоби анализ ки мо мебинем песараш 15 20 30. این چیز خطا است. برای می باید ستاندارد باید بیاید در جمهوری خود. وقتی دیگر دولت داشته جمهوری خود باید یک قانونی باشد که تمام مردم از 45 بالو یک سال دیگه بار می آنالیز سپارد. اسکرینینگ ده. و وقتی که ما امی بیماری را در مرحله اولش اگر معاین کردیم در کتاب آمدگی است که یگانه بیماری سرطانی است که در وقت اول که معاین کردی очень хорошо поддается лечению. بنهایت توبات خوب. بیمار میتواند که полностью توبات یابد. بله بله. و یک بسیار چیز مهم در آن است که مردم فکر میکنند که این بیماری درمان نمیشد، اما افسوس این طور نیست. بیماری سرطان یعنی تقسیمات ندارد. بیماری میتواند هم در آدمی بسیار ثروتمند هم باشد و در بیماری میانه گویم اگر سریدنی استاتیستیکی و در کمبغل. یعنی گفتن نمیشد که من از این بیماری یعنی دورم. ولی و بخشش زوال جون перебивать میکنم از بو میگم با دکتر خوب перебивать کرد. بخشش در یوژنی کره بودیم یک دو هفته پیش در آنجا یک دکلات بود، یک دختر دکلات کرد افروامریکانیست. در آنجا دکلاتش گفت که بسیارتر با سرطان غدود پروستاتا чернокожие افروامریکانцу گرفتار میشد. Интересный факт, с чем это может быть связано? ممکن با آفتاب باشد، ممکن یعنی آفتاب بلند излучение ممکن از همین سبب شده میتواند. ҳастанд факторҳое ки нафароне ки зиёд алоқаи ҷинсӣ мекунанд дар он саратони ғадуди простата зиёд дид. мумкин мисол дар Корея чунин мо як доклади бисёр хубро гӯш кардем. Дар Корея дар ҳақиқатан дар як моҳ як бор алоқаи ҷинсӣ мекарданд ва тамом. ва дар он давлат бисёр як бор ду бор ва дар он давлат бисёр саратони ғадуди простата дарёфт мешавад. яъне омили яке аз омилҳо ин кам кардани яке аз омилҳо ин кам кардани алоқаи ҷинсӣ ки метавонад ба саратони ғадуди нагуфтан намонем як гап дар бораи чи рафт ҳами худаш алоқаи ҷинсӣ кардан и бениҳоят як фоида дорад. кори табобатӣ аст, ҳам настроение одамро хуб мекунад, ҳам ҳамдигарфаҳми оилада хуб мешавад. саратони ғадуди простата простатит намешавад. гишна намегардад. саволе ки ман як бор гуфта гузаштем ҳамин аст ки авлодӣ яъне рак мешавад. яъне як авлода метавонад зиёдтар бемории рак дида шавад. оное ки авлодшон касали рак аст, падараш, акаш ва ё назар ба дигаро чӣ хел худашонро аҳамият диҳанд? яъне агар дар бораи саратони ғадуди простата гирем, яъне ки агар дар падари он кас саратони ғадуди простата дида шавад, ҳатман бояд аз 45 не 40 солагиаш сар карда ҳар сол як маротиба таҳлили песарро супорад. ва дар назорати ҳатман уролог бояд бошад. бале. дар бораи камтар диагностикаш суҳбат мекунем, яъне муайян кардани худи беморӣ. якҷоя дар Корея будем, бисёртар аҳамият додӣ, мавзӯъҳо бисёртар онкологически буданд. бисёр дар бораи саратон буд. дар бораи бенасливу ин чизо камтар буданд. ҳамин кадом усули диагностика бисёртар барои ту дар ҳамун ҷо ҳамчун як шавқ
интереснитар. Яъне агар дар бораи ташхисҳо гӯем, барои муайян кардани простата мо ҳатман бояд биопсия гирем. Биопсия чи аст? Агар ба осонтараш гирем барои одамон фаҳмидан, ин як миқдор гӯшт аз даруни худи як узв, яъне фарқ надорад ин аз меъда бошад, сина бошад ё простата, ҳатман бояд гирем ва мо бояд гӯем ки мардумон бо як фикри дигар доранд ки агар онро расед паҳн мешавад, бале корча назанед. Не, ин тавр нест. Ин гапҳое аст ки бале миф аз пеш мондан, намедонам сабабаш дар чи аст, аммо биопсия ин стандарт аст. мо биопсия накарда тасдиқ карда наметавонем бемориро. Вақте ки беморӣ тасдиқ шуд, баъд мо метавонем роҳи дурусти тавбатро дарёфт кунем. Хоб, ман дар бисёртар чи шавқовар шуд Яқубҷон дар ҳамунҷо, ман аллакай дидам оно дар сатҳи ҳуҷайравӣ ва истифода бурдани искусни интеллект, зеҳни сунӣ, аллакай диагностикаи ҳамин чиза муайян кардан шуд. Ман дар ҳамунҷо дидам да якум борости ҳайрон шудам. таҳлилҳову пешравиҳову таҳқиқотҳо беҳад зиёд шуда истодан дар ин мавзӯъ. ман фикр мекунам ки ҳами рафтан гирад, шояд статистически рак зиёд мешавад, лекин табобаташ мушкилиша бояд биёбад. хоб, диагностикаш ғайр аз биопсия боз дохил мешавад МРТ. Ҳатман МРТ органов малумот ҳаст бо контраст. Бале. хуб, муайян кардем ки бемор саратони ғадуди простата дорад ва дар стадияи аввалин аст. Тактикаи мо дар чӣ мешавад? Яъне ду намуд роҳи тавобат аст. Агар ки мо дидем ки реша метастаз надорад, мо метавонем ба бемор якум роҳ, ин роҳи ҷарроҳиро пешниҳод кунем, дуюм роҳи лучевая терапия, яъне тавобати нурӣ. Ҳар дуяш результати хуб дорад, яъне ки ҳам ҷарроҳӣ, ҳам лучевая терапия. Айни замон ман ҳамчун хирург, рости гап бисёре вақт хирургия, яъне ки предлагать мекунам ин операция, ҷарроҳӣ, барои чи? Простатектомия. Барои чи? Барои ки на ба ҳама мо метавонем тавобати нурӣ пешниҳод кунем. Барои ки агар шикоятҳои мушкили пешобкунӣ ё ин ки будани найча, катетер, ин чизҳо бошад, тавобати нурӣ гузаронида намешавад. табобати консервативӣ бо доруҳо вуҷуд доранд? Бо доруҳо мешавад, аммо дар марҳилаҳои аввалин? Не, дар марҳилаҳои сеюм, чорум марҳила. вақте ки шумо бисёриҳо баъд ҳамин чиз мепурсанд, вақте шумо ё аденома ҷарроҳӣ мекунед ё ки рак простата, мегӯяд ки мардонагӣ дигар кор намекунанд. ҳамин чиз дуруст аст? Ба ҷарроҳӣ ҳам ду намуд мешавад, яъне ки нервосберегающая простатектомия ва радикальная простатектомия. Чӣ фарқ дорад? Дар беморҳои ҷавон ҳаракат мекунем ки ҳамин рагҳои асаб, яъне нервные окончаниеро мо нарасем, то ин ки ақаллан эрекция шавад, яъне ки мардонагиашон хуб шавад. Вале ки агар мард аз синни 70 сола бошаду бо он суҳбат кунем, фаҳмем ки ба вай кас алоқаи ҷинсӣ муҳим нест, то мо ҳамашро баъд як чиз дига аст ки бачаҳо мо бояд фаҳмем ки мо инҷода дар ақл, яъне як бор таровзуда мегирем ки шумо дар алоқаи ҷинсӣ беҳтар аст ё ки зинда мондан. ногуфта намонад ки баъд аз простатектомия гирифтани ҳамун ғадуди простата бо саратон бошад, беморон пешобашро қапида наметавонанд. ва ин мушкилӣ фикр мекунам мушкилӣ нест. асри ҳозирада дар клиникаи Евромед мо метавонем сфинктер монем. ҳамин масъалаи мардонагӣ дам бисёриҳо протез, бисёриҳо ногуфта намонад ки дар Аврупо, Амрико, дигар давлатҳо бисёр вақт ҳамин ҷарроҳии простатектомия мекунанд, эректилная дисфунксия мешавад, протез меноманд. Просто ҳамин мақсади мо фаҳмондан аст ки бародарони гиромӣ, падару бобои мо айни ҳол медисина ҳамин қадар пеш рафтагӣ аст. бигзор ки шумо саратони простата дошта бошед, мо ваям шуморо тавобат мекунем, ҳам мардонагитона протез меномем барқарор мекунем, ҳам пешобтонам қабида ки натонистед баъд аз ҷарроҳӣ мо искусственный сфинктер меномем. Шумо натарсед, танҳо тавобат биёд. Ҳамин просто аҳамият бидем дар ҳамин кӯчаҳои мо мусафир практически ки намебинӣ. Средняя продолжительности зиндагии мардои мо то ҳамин ба фикрам 64 сол аст. мусафед нест. мо бояд духтуро як коре кунем ки продолжительности давомнокии зиндагии мардои мо то 80 шавад. ҳамин пешравии давлат аз ҳамин чи маълум мешавад ки ҳамин қадар продолжительность жизнь давомнокии зиндагӣ зиёд бошад, ҳамин қадар давлат пешрафтагӣ меистад. бале ҳамин чи аҳамият додагӣ. шумо дар давлатҳои масалан Корея, мо Южна Корея ки рафта будем, статистически
бемории рак простаты зиёдтар вомехӯрад. Ба кадом хотир? Ба хотири ки онҳо зиёдтар зиндагӣ Бале. мекунанд. Ҳар қадаре одамизод ҳамин мард зиндагӣ яъне тӯлонӣ зиндагӣ кунад, рак простата ҳама мешавад. ҳама мешавад. Лекин як кас дар 60 солагӣ мешавад, як кас дар 80 солагӣ. Авое ки дар 80 солагӣ мешавад, шояд ки дар 70 солагӣ аллакай мемурад. Барои ҳамин дӯстони азиз, айни замон медицина беҳад пешрафтагӣ аст. Шукр дар клиникаи Евромед мо тамоми таҷҳизотҳоро оварда истодем, пешравиҳо карда истодем. Муроҷиат кунед дар боботон, падартон ё дар худатон аломатҳои ҳамин пешоб, бале, мушкили фишори пешобтон паст шуд. Пешоб мекунед, фикр мекунед ки пурра холӣ шудагӣ нест. Шаби дуроз мехезед, пешобкунӣ мехезед, сифати зиндагитон мебахшед дар сатҳи пасттарин қарор дорад. Рӯзи дароз асабо вайрон бо ҳама ҷанг карда мегардед. Бояд шумо омада бибинед чӣ мушкиле доред, бо ширу бо пешобу намедонам қиёми тахачу қурбақаву мор ё илтимос бовар кунед, дар ягон ҷо мегӯем механданд амода. Яъне ҳамин бовар кардан ба ҳамин чизо ҳам аз сатҳи зиндагӣ ва маърифати тибби одамон вобастагӣ дорад. Мо дар канал ози ҳамин наворо ку Ёқубҷон бо камтар тамошобин мегирад. Барои ҳамин паҳн кунед якдигаритонда дастгирӣ кунед. Бисёртар моро ки ҷавонҳо тамошо мекунанд, барои хоҳиш мекунем ки ҳамин наворо ба боботон, падаротон равон кунед. Як бор барои ки худашон агар дида бошанд ки чунин мушкилиҳоро падарошон доранд ё бобошон, яъне бояд фикр накунанд ки ин худ ба худ хуб мешавад, яъне сифати зиндагиашон хуб мешавад, аммо ин тавр нест. Вақте ки мушкилӣ пайдо шуд, ҳатман бояд ба духтур муроҷиат кунанд. Ва мо ҳаракат мекунем ки дар клиникаи худ ба бисёри мардҳое ки ин мушкилиро доранд ҳаракат мекунем ки ёрдам диҳем. Бале, дар бораи тарзи ҷарроҳии рак простаты я саратони простаты гап задем, ки ин мавзӯъ аденома ҳам дорем имрӯз. Кадом усули ҷарроҳиҳои аденома вуҷуд дорад дар ин момент дар Тоҷикистон? айни ҳол дар клиника Евромед мо чизе ки дар ҷаҳон ҳозир номери як аст, лазерная инокуляция, бебуриш бо роҳи ки пешоб мебарояд аз мардонагӣ мо инструменти бори қати даромада ҳамин ғадуди простатара аденомара чӣ хеле ки апелсин ҳаст ку мо ҳамин апелсина лазер қати дуруша мегирем, ҳамун пӯстша мемонем. Мо ҳамин хел аденомаро мегирем, баъд аз аденомаро гирифтан бемор як рӯз дар беморхона меистад, баъд аз як рӯз мо ҳамун катетерро мегирем, бемор пешоб мекунад, ба хона ҷавоб медиҳем. Боз ҳаст ҷарроҳии тур аденома простата. Бисёр ҷоҳода дар ҷумҳурии Тоҷикистон турро лазер мегӯянд, лекин ин хато аст, ин лазерни нест, ин тур аст. Ин ҳолат ҳам аз роҳи пешоб даромада мо ҳамун ғадуди простатаро метарошем, мебурем. Кардинально фарқ мекунад. Лазерни ин радикални аст, яъне ояндада боз пайдо намешавад, а тур ояндада метавонад боз пайдо шавад. Ва дар Тоҷикистон ҳастанд клиникое ки бо буриш шикамро мебуранд, пешобдонро мебуранд, варварски дуруи чи даромада аденомаро канда мегиранд. Ин чиз бениҳоят оператсияи калон аст, хун зиёд мерад, бемор метавонад фафта дар беморхона зиёда аз 15 рӯз хоб меравад. ҳолатҳое ҳастанд ки аз як моҳ зиёд хоб кардагӣ ҳастанд, хун мечаконанд, аҳволшон безор мешавад. Барои ҳамин агар дар шумо аденома бошад, биёед клиникаи Евромед. Арзишаш қимат нест, ака. Бале. Арзишаш қимат нест. Бисёр одамо Ёқубҷон барои чӣ ман пешниҳод мекунам ки ака шумо вариант надоред, шумо бояд аденоми худро ҷарроҳӣ кунед, мегӯяд фалон ҳамсояро кардан, дигар 6 моҳ катетр қади гашт, мурдам. Бале. Ҳоло он ки мо мефаҳмам ака, он даврае ки мекардан дар ҳақиқат ҳам ҷарроҳӣ буд. Ҳозир дигар он ҷарроҳиҳо дар Тоҷикистон 50 на 50 аст. 50% ҷавоба мекунанд, 50% ҷавоба намекунанд. Баъзеҳо мутаассифона барои истифодани харидани нехтарашон таҷҳизоту имкониятҳо надоранд, то ҳанӯз ҳамун ҷарроҳиҳоро мекунанд. Лекин шукр дар клиникаи Евромед ҳамаш аст. Лазерҳои пешрафтатарин бо лазери 160 ва дорем ки аналогаш дар Тоҷикистон вуҷуд надорад. Чун ҳозир бо як интересный момент ки шумо тайёрӣ дидед ба подкаст, мо бо Маҳмадшоф Ёқубҷон дер кардем аз сабаби чи? Аз сабаби ки як беморро мо ҷарроҳӣ кардем бо усули замонавӣ, бо лазер. Ин бемор бояд рӯзи душанбе ба Тошканд сафар кунад ва насиб бошад пагоҳ мо ҷавоб метиҳем. Бемор аз Тошканд омадаги? Не, бемор аз Душанбе, аз маркази шаҳр аст. Мо ҷарроҳиро кардем, хуб гузашт, пагоҳ катетерашро мегирем ва рӯзи Душанбе он кас метавонад ба Тошканд сафар кунад. Танҳо як сафар кунад. Бале, беҳтарин. Яъне ин чизе нест ки барои ин 10 рӯз хоб кардан лозим ё ин ки 20 рӯз хоб кардан, яъне ки 2 рӯз кифоя аст. خب دوستان عزیز قریب که در موضوع رگ پروستات چیزی بود گپ زدیم سرطان غدودی پروستات ولی
умуман онкология, соҳаи саратоншиносӣ, урология, андрология дар мо заниматсия мекунем, машғул ҳастем дар клиника. Бо сабаби Зуҳалҷон аллакай дар клиника қариб 1 сол мешаванд фаъолият мекунанд ва мехоҳам каме дар бораи саратони дигар узу ҳам гап занем. Яке аз саратонҳое ки зиёдтар ҳамон беморон назди мо меоянд, Зуҳалҷон, ин саратони худи моя аст. ҳамин беморро ин осонтар аст диагностика кардан, зудтар муайян кардан. Чӣ хел бисёр вомехӯрад ва чӣ хел бояд муайян кунад ҳамин чиза? Ташаккури зиёд. Бале, саратони тухм, яъне бисёри мардҳо, яъне ба ман агар гӯем муроҷиат мекунанд, мегӯянд мисол ҳамин гуна як случай буд ҳамин ҳафта. Бачаи ёш тақрибан 22 сола меояд, мегӯяд дар ман варикоцеле аст, тухми рости ман дард мекунад ва ман дидам вақте ки ҳангоми палпатсия, яъне ки муоина, дидем ки мояи рости вай мард бисёр сахт аст, ба монанди санг. Ман пурсидам ки ҳамин мушкилӣ чанд вақт боз аст? Мегӯяд 1 сол боз гаштам, яъне ҳамин хел ман гуфтам ҳамин санг бар ин тухм аст, ба ту маъқул аст, яъне ки ягон проблема нест, мушкил нест. Гуфт не, ман фикр кардам ки ин варикоцеле аст. Ҳар мард бояд дар як ҳафта ақаллан як бор мояҳои худро қапида бояд санҷад ки оё ҳамаш хуб аст, ягон муоина кунад. Бале, ягон варами надорад, ягон сахтӣ надорад. Ин ягон ҷои, яъне ки мушкилӣ нест. Барои ҳамин ина самадиагностика ҳам бигем мешавад. Ҳамчунин занҳо, мисол мо занҳоро мегӯем ки яъне синаҳои худро бояд бинанд как бы. Зуҳалҷон ака, мақсад саратони ғадуди простата мо маълум кардем ки баъд аз 45 солагӣ бояд песа споранд. Ҳангоми раки тухмо ягон профилактический ё ки анализҳо ҳастанд ки чанд солда як бор ба уролог муроҷиат кунанд, чтоб ӯзи гузаранд, ё ин ки танҳо сахтӣ муайян карда шавад, ё ки дармандӣ баъд ба уролог муроҷиат кунанд. Кадом ҳолатода чанд паси бояд ба духтур уролог? Афсус, таҳлилҳои, яъне ки таҳлилҳои специфични анализҳо нест, танҳо бо роҳи УЗИ, яъне ултрасадо, мо муайян карда метавонем оё ягон дигаргуниҳо дар тухм ҳаст оё не. Чанд солда як бор бояд марди солим ба духтур уролог муроҷиат кунад барои муайян? Ҳар марди солим ба фикрам агар шикоят пайдо накунад, шикоят надошта бошад, ақаллан дар 1 сол 1 маротиба ҳатман бояд урологро ба назди уролог равад. Дар ҳақиқат дар 10 моҳи охире ки дар клиника Еврамед ман кор карда истодам, бисёр ҷавонҳои ман вохӯрдам ки 10 нафар 12 нафар дар назари ман ин бениҳоят бисёр аст ва ин беморон бисёр ба назди мон мебиёнд бо шикоятҳои дар мояҳо, чувство тяжести, вазнинӣ ва бефарзандӣ ва стандарт аст. Ин хеле шикоятҳо қатъимон бояд ба УЗИ равон кунем, доплер мояҳо ва дар он ҷо маълум мешавад ки очагово аст, опухолчо аст ва ба онкомаркерҳо рӯй мекунем. Дар он ҷо маълум мешавад ки дар ҳақиқат саратони тухмо аст. Онкомаркер гуфтем, ҳамун алфа-фетопротеину, ХГЧ ва ЛДГ лактат дегидрогеназа, ин специфически нест. Специфически нест, яъне ки ҳар кас ба ҳар кас супоридани ин таҳлил лозим нест. Яъне ки ин таҳлилҳо метавонад дар дигар бемориҳо низ баланд шавад. Барои ҳамин танҳо низ вақте ки уролог фикр мекунад ки ин бемор ба саратони тухм гирифтор шуданаш мумкин, дар ҳамон вақт мо метавонем ки супорем как дополнение барои ҳамаи анализҳо. Мавзӯи рак худи мардонагӣ ҳам вомехӯрад, то ҷое ки маълумот дорем, лекин камтар вомехӯрад. Ба наздики як бемор омадагӣ буд ба клиника Еврамед бо саратони узи мардона. Ҳамин ҷа ба ҳамун бемор фаҳмондагӣ нестанд. Умуман 2 сол мешавад аз ҳамин беморӣ азият мекашад. Ҳамун ҷани худашон ҳатто уролог будагӣ ҳастанд, гуфтагианд ки тағо ҳама садай соз мешава мере ва то ҷое омадагӣ аст ки аз дар узи мардонаи ҳамун худи ҳамун бемор бечора хун ҳамихел ҷорӣ шуда ягон ҷои сиҳат надорад. Лакай бемор баъдан аз он ҷо канда пеши мо мебиёяд, мегӯяд ки ман аниқ гӯед ки чӣ проблема дорам. Беморо худашон ҳам оҳиста уже гӯем маълумотшон зиёд шуда истааст, назди духтур меям мепурсам. Барои ман фикр мекунам ки аккуратна, деликатна, этична ҳастае ки мо бояд. Бале, ҳамон қадар фикри ман ҳамон қадар барвақт бемор диагнози худша фаҳмад, қабул кунад ва духтур фаҳмонад ки ҳамин чиз тавобат мешавад, ҳамин корро кунем хуб мешавад, барои бемор хуб мешавад ва барои хеши табори бемор хуб.
бо ино гуфтанам он ки ва беморро мо аллакай равон кардем ва шумо он беморро гӯем ки ампутировал карда ҳамон узи мардумиша буридем. хуб дӯстони азиз, саратони дар самти урология анорология бениҳоят зиёд вомехӯрад. чӣ хеле ки гуфтем дар гурда ҳам мешавад дӯстони азиз, дар тамоми узвҳо мешаванд, дар урология ҳам бениҳоят зиёд вомехӯрад. вале чӣ хеле ки гуфтам риски гирифтор шудан дар шахсоне зиёд мешавад ки сигор мекашанд, машруботи спиртӣ истеъмол мекунанд, фарбеҳӣ ҳаракат надоранд ва инчунин стресс хаякун доказательство ки стресс 100% вай мекунад камтар аст, лекин аз нигоҳи ман бисёр аҳамият додаги ҳастам ки ҳамон одаме ки стрессанд, таҳти стресс қарор доранд, доимо кортизолшон баланд аст ва иммунитет паст мешавад. иммунитети паст албатта сабаб метавонад. бале агар ин тавр гирем, гапи шумо бисёр рост аст ки стресс прямой фактор риска не, стресс меоварад ба косвене меоварад ба пастшавии иммунитети бадан, организм ва баъд ин метавонад бошад сабаби пайдошавии саратон. бале тамоми намуди диагностика наваш аллакай дар ҷумҳурии мо қариб ки аст, баъзеҳо шояд ки нест ва мешаванд оянда. бале ба фикри ман вазорати тандурустӣ ҳама ин чизро медонад ва кӯшиш дар он аст ки ҳама ин чизро ба Тоҷикистон ба шаҳрвандони худ таъмир кунад. бале оиди табобат гуфтем ва бисёртар мара дар Кореяи Ҷанубӣ ки рафта будем конгресси уролого, бисёртар мара чӣ гӯем ки ба шавқ овард, интересне буд, ин он буд ки қариб тамоми намуди ҷарроҳиро бо истифодаи роботҳо мекунанд. дар худи ҳамон Корея шояд ки аз 500 дона зиёд роботи давинчиу рева ва худи ҳамон корейский бениҳоят зиёд буд. ман ҳамон тамоми ҷарроҳиашон надоронам, ҳамаш робот қитъ мекунанд. мутаассифона дар Тоҷикистон робот нест, вале ман фикр мекунам ки шояд ки моҳои наздик ё солҳои наздик шавад ин чизро. мо бояд гӯем ки ҳатман робот ин маъноро надорад ки робот худ ҷарроҳӣ мекунад, яъне ки ҷарроҳ бо истифодаи робот ҷарроҳӣ мекунад. бале бисёриам ин фикра мекунанд. хуб фикр мекунам ки мавзӯъро имрӯз ҷамъбаст кардем, хуб мешавад. тамоми маълумотое ки лозим буд ба беморон расонем. хоҳиш мекунем мавзӯъ бениҳоят мавзӯи ҷолиб аст. шумо бояд ҳатман наворро ба дӯстони худ равон кунед, лайк гузоред, фикрҳои худро дар комментария нависед, саволҳои худро нависед ва сабаб шавед ки ҳамин навор ба бисёр одамон расанд. барои мо муҳим ҳаст шумо дар комментария историяи худро, историяи ягон хеши тавори худро нависед ки аз бемории саратон тавбат гирифта истодааст ё ки аз бемории саратон уже гузаштагӣ аст. агар шумо историяи худро нависед, барои мо хеле интересно мешавад, мо мехонем ва бо фикри худро менависем дар таги комментария. бо кадом усулҳоро шумо истифода бурдагӣ ҳастед? пешобу, қурбақаву чӣ чизро шинидагӣ ҳастанд? бале бо як сухани, бо иҷозати шумо як сухани дигар ки мо ба Тоҷикистон омадем то ки ба халқи худ ёрӣ диҳем ва як плюс дар он аст ки барои айни замон барои гирифтани второе мнение, яъне ки як фикри дуюм ба Русия рафтан лозим нест, балки шумо метавонед ба мо муроҷиат кунед. мо прямой контактҳоро дорем ки агар мо лозим шавад консилиум карда метавонем. яъне на танҳо онкоурологический проблем, яъне ки саратони бошад, саратони гинекологӣ, яъне саратони руда, ҳама намуд саратон. мақсади зуалҷон ин аст дӯстони аст ки вақте шумо ягон беморӣ мешавад ки мехоҳед ба ягон хориҷи кишвар равед, масалан онкологический мешавад, аввал дар ҳамин ҷо як суҳбат кунед бо ҳамон духторое ки бо ҳам беморро кор мекунанд, консилиум шавад онлайнӣ ва баъдан тасмим гиред ки рафтан дар кор аст ё ки не. ва дигар чизи муҳим хостам ҳаминҷа гӯям ёхуҷон ки дар клиникаи Евромед мо онколог ба ҳамин мақсад гирифтагӣ ҳастем ки ба шумо кӯмак расонад ва инчунин дар клиникаи Евромед дежурный врач ҳамавақт ҳаст. ягон бемориҳое ки мешавад фаврӣ аст, санги гурда аст, пешоботона мушкиле мешавад, марҳамат муроҷиат кунед, шабу рӯз 24 соата метавонед биёед, барои шумо мо дар клиника кӯмак мекунем. ҳарчанд шарт нест худи ман бинам ё ки Ёқуб Аҳлидинович ё ки Зуҳал бинанд, унҷа боз духтурони дигар ҳастанд дар клиникаи Евромед, мувофиқи график дежурства доранд ва дежурнигӣ мекунанду беморонро қабул мекунанд ва мебинанд. хуб дӯстони азиз, дар ин ҷо мавзӯъро ба анҷом мерасонам. ташаккури зиёд Зуҳал ҷон, ташаккури зиёд ба шумо устод. иншоалло ният дорем ки боз дар ҳамин мавзӯъ зиёдтар суҳбат кунем. албатта ин наворо камтар тамошобин мегиранд, вале ба ҳамон одамои даркорӣ мерасад. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр. ташаккури зиёд.